Хулас ки салом алейкум, ки такрорӣ дида истода бошад, портероя гирифтем. Нигоҳ накарда ба борон, ҳолатҳои боронӣ омада видео гирифтем, ҳамаш барои шумо дастгирӣ кардан, чунки шумо бисёр дархостҳоя мондагӣ, мо бояд дастгирӣ кунем шумоя. Ҳамба гирифтем, ҳамба тайёр шавитон. Масъалаи анавай бо мегӯям 9911 ба масъалаи 9911 ба ҳатман занг занед, ҳамон номи мана гиред, тамом. Номи Сӯҳробҷон занг задосам. Шумо бепул буда установка карда метиҳам. Хотир бозория. Даша Лимочник. Мошина пул нест. Мошина пул нест. Мошина пул нест. Мошина пул нест. Мошин зӯру, афсӯс пул нест. Фаҳмо. Ха хулас, короче, манами борон. Ҳолатҳои боронӣ. Ҳамаша видео карда гирифтем. Худо хоҳад монтаж мекунем, баъд мепартоем, ана тамошо карда мешинем. Мана ин мошини мо, мана 2009. Ягон тема бошад, тема мекардем, лекин афсӯс борон омадеста, аммо мо маҷбурам мебароем. Хай ба ногу агар ягон кас бо урусӣ гап зан. Рустам! Рустам! Бурафтоштоми? Нархашам гӯед. Ҳа, албатта ҳамаша нархаша гуфтагӣ монтажанда ҳаст. Худо хоҳад монтаж мекунем, мепартоем. Ана тема мешавад худо хоҳад. Ҳа, бародар? Прямой эфир ай? Ҳа, прямой эфир ба. Чанд кас? 10 кас. О, пиздец, тарс шудам. Рафтем, рафтем. Канем? Мебирем мошин ки мебирем. Ком канем. Мошин ки? Ҳа. Ҳамаша гӯед, ҳа, ҳам яку ду портерои ҳамаша видео гуфтагӣ. Легковойҳо гирифтӣ, скутер, электроскутер, Дамас, Матиз, ҳамаша гирифтагӣ. Ҳамаша, ха, хотя баъзеҳош соҳибаш набудигош нархаш нест, невони телефонаш ҳаст неки. Манахе борон задос. Ким акҷо? Санкт-Петербург, Москва, худи Тоҷикистон. Якта якта навистон беҳтар мешуд ҳаминҷо. Як мефаҳмидем ки тамошобино аз кадом тараф моя тамошо доранд. Тюмен. Беҳтарин. Тюмен. Ҳа, вай ногуфта намонем. Ма айшам баромадааст ки масъалаи вайба. Ким VPN кор мефаҳмад, ҳамон VPN кади агар тамошо кунтон, масъалаи VPN ба якумаш фоидааш ҳамин ки видео сали тезтар загрузка мешавад, хотя аз тарафи шумо интернет проблема не. Дуюмаш ин ки плюсаш реклама нишон медиҳад, шумо метавонедтон бо пахши реклама мои дастгирӣ кунтон маблағ хати, яъне ки реклама пахш кунтон мо пул мебиёд. Ҳаракат кунтон, масалан VPN ки даромада бинитон. Ҳоли ман ҳамин масъалаи VPN ки ди чӣ хел даромада дидана ман вай мекунам, мефаҳмонам. Ҳамту VPN а телефон дар мегиронтон, медароитон, реклама мебурод, сараш ба дудон дудон реклама мебурод. Ана, худо хоҳад, ҳангоми пахш кардан мова камтар камтар бошудам, ки сум мебиёд, ҳамон беҳтарин мешавад. Агар ҳама тамошобинон ҳамина иҷро кунанд, агар дастгирӣ беҳад зӯр. Ҳа, ҳолӣ мефаҳмонам. Ман ҳозир ба тупо просто мо ра рафтосем тарафи мошин ба ба маҳкам кунам мешавад. Сале неудобно шудост, як даст ба зонтику, як даст ба телефон. Хуб, саломату хона обод бошед.